салом дӯстони меҳрубон, сархати хабарҳост. манзуратон аз студияи марказии радиои Озодӣ. имрӯз 10 май оиди уштор аз ҳавои сербориш дар Тоҷикистон хоҳем гуфт. дар ҳоле ки ҳамлаҳои нирӯҳои Русия дар шарқи Украина тавсия ёфтанд, эътирозгарон маросими гулчанбаргузории сафирро дар Варшава халалдор карданд. аз аввали имсол садҳо ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон ба Русия рафтанд ва ҷустуҷӯи як зани тоҷик тариқи Интерпол мавзӯи дигар низ ҳаст. дар Тоҷикистон давоми ҳафтаи ҷорӣ ҳавои ноустувор пешгирӣ шудааст. бино ба иттилои маркази обу ҳавошиносӣ, аз имрӯз то 16 май дар ҳудуди кишвар боди сахт, боронгариҳои шадид, жола ва раъду барқ дар назар аст. сатҳи об дар рудхонаҳо метавонад якбора боло шуда боиси селҳои харобкор, лағзиши тарма ва резиши санг шавад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба сокинон тавсия медиҳад ки ҳангоми раъду барқ аз зери симчӯбҳо ва хатои интиқоли нирӯи барқ дур шуда аз телефон ва таҷҳизоти барқӣ истифода накунанд. охири ҳафтаи гузашта сокини 53-солаи деҳаи Заркони вилояти Суғд ҳангоми чорвучаронӣ аз зарбаи раъду барқ ба ҳалокат расида, ҳамчунин 27 сар чорвои майда нобуд шудааст. ҳавои номусоиди моҳи ҷорӣ боиси селу обхезиҳо гардида дар минтақаҳои мухталифи кишвар пулҳову роҳҳои мошингард ва манзилҳои сокинонро вайрон кард. русия шаҳри бандарии Одессаи Украинаро мушакборон намуд. ҳамзамон амалиёти нерӯҳои Русия дар корхонаи тавлиди пулот Азовстали шаҳри Мариупол тавсия ёфтааст. ҳомиёни Азовстал таъкид карданд ки то охир ба нирӯи таҷовузгар муқовимат мекунанд. субҳи имрӯз ҳамлаҳои ҳавои Русия дар шарқи Украина дар вилоятҳои Днепр, Луҳанск ва Харков ҷой доштааст. рӯзи 9 май ҳангоми гулчанбаргузорӣ дар қабристони сарбозони артиши сурх дар пойтахти Полша ва Ёлаистон, шаҳри Варшава, эътирозгарон ба рӯи сафири Русия Сергей Андреев ранги сурх пошиданд. навори ин ҳамла дар шабакаҳои иҷтимоӣ пахш шудааст. эътирозгарон бо парчамҳои Украина дар назди сафир ҷамъ шуда имкон надоданд маросими гиромидошти сарбозони шӯравии фавтида дар ҷанги дуввуми ҷаҳонӣ идома кунад. сухангӯи вазорати корҳои хориҷии Русия Мария Захарова ин амалро маҳкум намуда дар шабакаи иҷтимоии Телеграм навишт ки ҳаводорони неонатсизм бори дигар симои худро намоиш доданд. вазири корҳои хориҷии Полша Збигнев Раву ҳамларо маҳкум кард. полша яке аз мунаққидони ашадии таҷовузи Русия ба хоки Украина мебошад. дар давоми 76 рӯзе ки ҷанг дар Украина идома дорад, беш аз 3 миллиону 200 ҳазор украинӣ ба Полша фирор кард. дар аксари нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар ноҳияи Ашт нархи 1 литри гази моӣ аз 5 то 5 сомониву 30 дирҳам баробар шудааст. ҳамин нави сӯзишворӣ дар шаҳри Хуҷанд тақрибан 2 моҳ ба ин су аз 6 то 6 сомониву 30 дирҳам нархгузорӣ шудааст. фурӯшандагон дар ноҳияи Ашт 1 сомони арзонтар пешниҳод кардани гази моеро барои ҷалби мизоҷон унвон мекунанд. онҳо мегӯянд ҳарчанд фоидаи зиёд ба даст намеоранд, аммо зиён ҳам намебинанд. дар ин бора 3 соат пас дар барномаи ахбори Озодӣ барои шумо гузориш пешниҳод хоҳад шуд. бар пояи омори хадамоти марзбонии Русия соли ҷорӣ зиёда аз 300 ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон ба ин кишвар сафар карданд. дар 3 моҳи аввали имсол ба Русия бештар аз ҳама сокинони Украина, Ӯзбекистон ва Қазоқистон рафтанд. зодагони Тоҷикистон дар ин рӯйхат дар ҷои 4 қарор доранд. ин дар ҳолест ки вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон шумораи тоҷиконеро ки дар 3 моҳи аввали имсол ба хориҷ барои кор рафтанд, аз зиёда аз 106 ҳазор нафар ҳисоб кардааст. аксарияти онҳо ба Русия сафар карданд. коршиносон бар ин назаранд ки дар пасманзари таҳримҳо бар зидди Русия ояндаи бозори кори ин кишвар барои муҳоҷирон тангтар мешавад. солҳои охир шаҳрвандони Тоҷикистон дар ҷустуҷӯи кору маоши беҳтар бо ҳаррои худро ба Кореяи Ҷанубӣ, Аврупо ва ё Амрико мерасонанд, аммо шумораашон зиёд нест. Қазоқистон ба Тоҷикистон ҳамчун кӯмаки башардӯстона 10 вагоне тақдим кардааст ки ҳар кадоме аз 8 ҷойи хоб иборат мебошад. ин вагонҳо ба шаҳрвандони Афғонистон ки ҳамчун паноҳҷӯ дар Тоҷикистон қарор доранд дода мешавад. кӯмаки башардӯстона дар як маросиме бо ширкати сафири Қазоқистон дар Тоҷикистон ва раҳбарияти агентии захираҳои давлатии Тоҷикистон супурда шуд. Қазоқистон ҳамасола ба Тоҷикистон кӯмаки башардӯстона мерасонад ки маблағи умумии ин ёриҳо аз соли 2006 ба ин тараф беш аз $45 миллион ташкил додааст.
аз ҷумла дар ҷараёни сафари расмии раиси ҷумҳури қазоқистон ба тоҷикистон дар моҳи майи соли гузашта барои пур кардани захираи ғизо тавофуқ ҳосил шуда буд. Дар пайи ин қарордод моҳи июн ба тоҷикистон 10 000 тонна орд ворид гардид. русия аз тариқи интерпол як зани тоҷикистониро таҳти ҷустуҷӯ қарор додааст. интерпол аксои Муниса Ҷаббороваи 38 сола зодаи шаҳри Кони Бодоми вилояти Соғдро нашр карда гуфтааст, ки Русия ӯро ҷустуҷӯ мекунад. дар бораи иттиҳоми зидди Муниса Ҷабборова Интерпол навиштааст, ки ӯро барои талоши пайвастан ба гурӯҳи мусаллаҳи ғайриқонунӣ кофтуков доранд. соли гузашта дар як рӯйхати мақомоти интизомии Русия исми ӯ дар қатори беш аз 500 зодаи Тоҷикистон нашр шуда буд, ки бо гумони даст доштан дар терроризм ҷустуҷӯ мешаванд. дар он рӯйхат гуфта мешавад, ки эҳтимол Муниса Ҷабборова ба Сурия ё Ироқ сафар кардааст. назари пайвандони ин зан дастрас нашудааст ва маълум нест, ки Русия бо кадом далел нисбат ба ӯ парванда боз намудааст. дӯстони азиз, дар ин қисмати барнома барои шумо дар бораи қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон маълумот медиҳам. имрӯз 10 май қурби рубли русӣ мисли дирӯз аст. Бонки миллӣ 1000 рублро бар ивази 160 сомониву 60 дирам пешниҳод мекунад. нархи $1 ҳам дар сатҳи 12 сомониву 49 дирам ва 1 евро 13 сомониву 22 дирам боқӣ мондааст. бинандагони гиромӣ, ёдатон наравад, ки соати 16 бо вақти душанбе ва 14 бо вақти Москав барномаи ахбори озодӣ нашр мешавад. ман то фардо бо шумо хайру хуш мекунам. рӯзу рӯзгоратон хуш.